хизмати ҳарбӣ 1.5-сола мешавад. Дар Тоҷикистон кай амнистияи Туремчико илтимос ҷавоб гӯ. Ман дар Россияем Тоҷикистон рафтам омаданиям, бирам бо гаштам омада метавонам оё не ва кае ки роҳҳо кушода шудан омаден боз таҳсили хитона идома метиҳен. хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Видеои имрӯзаи мо дар мавзӯи хизмати ҳарбира кам кардан ё ин ки не ва баъдан ба комментарияҳо ҷавоб додан. Мо якчанд пеш як навор карда будем баҳри ҳама тамошобино. Дар наворомон ҳамин номҳое ки мо мегузорем баъзан нафаро ҳамира сарфаҳм намераванд. Мисол ма дар ҳамун наворум иминан ҳамун наворда навистагӣ будам ки хизмати ҳарбӣ 1.5-сола мешава ва аломати савол мондагӣ будам. Аз номи мавзӯъ бармеояд ки ма аниқ ва дақиқ гуфтагӣ нестам ки хизмат 1.5-сола мешава, чунки ма дар уҷа аломати савол мондагӣ савол додагим ва ба ҷои ҳамун аломати савол агар ма аломати хитоб мемондам ба дар уҷа шумо фикрҳои худтона менависед ки ана ту гуфти хизмат 1.5-сола мешава, не ки нашид ту дурӯғ гуфтӣ. Ба ҳамин хотир аз шумо хоҳиш мекунам аз номи мавзӯъ аз ҳар як нуқтаву вергулу аломатош хушрӯ назар бикунед, баъд фикрҳои худтона бинависед. Оиди ана ҳамун видеои кардагим ки гуфта будем хизмат 1.5-сола мешава ё ин ки не, чихеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, ба ҳамаи мо маълум аст, хизмати даъват ба баҳорӣ ана ҳамин соли равон як лоиҳае пешниҳод шидагӣ буд аз тарафи Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои кам кардани соли хизмат. Яъне лоиҳа пешниҳод шид ки хизмати ҳарбӣ 1.5-сола карда шавад. Мутаассифона ин лоиҳа қабул нашид ва хизмат ранги аввала 2 сола. Агар ана ҳамун лоиҳа ба имзо мерасид ва баррасӣ мешид, баъдан қонун ки қабул мешид, ана баъд хизмат 1.5-сола мешид. Мутаассифона ана ҳамин лоиҳа бекор шид ва қабул нашид, хизмат ҳам 1.5-сола карда нашид. Бародарои азиз, дар ҳамин бора дигар савол натиҳанд ки хизмат 1 сола шид ё ки 1.5-сола шид. Хизмат чихеле ки солҳои пеш буд 2 сол, ана ҳамун хел истодагияи хизмат. Мунира Икромова нависаед: салом, вақти отпуск шуд, Тоҷикистон равем, боз омада метавонем ба Москва, фарзандонамонро ёд кардем. Агар вазъият ки тинч шуд, роҳҳо кушода шудан, баъдан метавонем. Ва агар ки шумо отпуска буроен ба хотири дидорбинӣ кардан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рейсҳои чартерӣ биёен, агар дигар баргашта рафта наметавонем. Аюбҷон навистаед: бачаҳое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, онҳо чӣ кор мекунанд? Раҳо баста аст. Дар мавзӯи хондан агар дар назар дошта бошӣ, ягон монеа шида наметавонад ва кае ки роҳҳо кушода шудан омаден, боз таҳсили хитона идома метиҳен. Сангов нависаед: салом алайкум, рейсҳои чартерӣ баъди 31 мешавад ё то 31? Ҳамира ҷавоб гӯен. Ҳозира шуда маълум то 31 баъди 31 мешава ё ки не, ҳоло ягон чи аниқ ва дақиқ нестае. Давлат нависаед: чӣ хел инстаграмта ёбем? Инстаграми ман инҷада номаш ҳастай, онам уҷада будро поиск куте меёби бародар. Самандар 94 нависаед: чӣ хел Урал наметавонад ина Урал Клуб рафтак? Уральский авиалинияра дар назар дошта бошӣ, бародари азиз, худат хато қайд кардаи парвозҳо аз дигар ширкатҳо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон нест. Яъне ки на тоқай Уральский авиалиния, а ягон компания, ягон ширкат нест. Тоҷикистон ҳар ҷое ки парвози чартерӣ кардестай, равон кардестай, бо ширкатҳои Somon Air ва Tojic Air кардестай. Яъне ки бо ширкатҳои дохилии ҳамун ҷумҳурирам накардестай. Уральская авиалинияи аз Федератсияи Россия. Музика нависаед: салом, аблава кай сар мешава радной? 1 октябрда сар мешава. Мега МС нависаед: салом акай Сорбон, ма дар Россияем, Тоҷикистон рафтам омаданиям, бирам бо гаштам омада метавонам оё не? ҳамин саволи мада ҷавоб те вазъият безебае. Не бародари азиз, мутаассифона баргашта наметавонӣ. Аҳмадҷон навистаед: акаҷон, комментарияи видеои 16 июла 1 коммента ответе барои ман хеле муҳим аст.
узри зиёд бародар ки ман ӯ комментарита ёфта наметавонам. айни ҳол дуро дар инстаграм саволта равон кӣ ва касое ки ба саволҳои худшон ҷавоб намегиранд ё ки дар инстаграм дер ҷавоб додем узр мепурсем. мақсад ба сабабе ки смс камтар бисёре ба мо як лав ҳаматонда ҷавоб метиҳем. бародару сабр кунед. умедҷон нависад: салом додарҷон, номерои духтури дандон телефона намебардора. ҳамунҷада номерои вайбершон ҳама сай дар вайбершонам бинависен мешава. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристи J муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. шоидинов нависад: салом алейкум ака, ман 27 сола шидам, мара хизмат мебаранд августа 27 медорам. не бародари азиз, ҳар касе ки синни солаш 27 шид аллакай аз хизмати ҳарбӣ озод мешава. яъне ки то призв сар шидан 27 сола шава озод мешава. рӯзибой мирсолиев нависад: салом алейкум Юристи J, чӣ навигариҳо раҳо ҳуй мешида бошанд ё ин ки не, барвақтар кушоен, очамона ёд кардам, мехоҳам пеши очам бирам. агар бародари азиз ҳамин танҳо айма вобаста мебуд кушода мекардем. умед 88 нависад: мардум, касе Тоҷикистон рафтанияи бренд пожалуйста посольства муроҷиат кунед. ҳар чанд рӯз пас рейс ҳастай, аэропорт Домодедов занг занед, маълумотон метиҳад, хитона саргардон карда мегарден аҳли мусалмон. и блогеро фақат метавонанд гуфта подписатсия кунед, медонанд тамом. муҳсидин нависад: салом бародар, ҳамин саволи мара ҷавоб диҳед. дар телефони ман сообщения биёяд нагузаштед, боз ягон хел роҳи дигар ҳастай, супоре мешава имтиҳон нагузарид донишгоҳи миллӣ. аллакай шумо ки ғалтида бошен дига ягон роҳ нест. бо соли дигар аждад мекунед, зиндаву саломат бошен, аз нав маркази миллӣ тести меспорӣ. фирӯз меликов нависад: ассалому алейкум бародари азиз, дар суоли ман ҷавоб медодед. муаллиму муаллимаҳои мактабҳои олию миёна кай ба кор мебароянд? раҳмати калон бародар, худо нигаҳбон бод. бо фармони вазири маърифи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имонзода аз 17 август ҳамаи дарсҳои донишгоҳҳо ва мактабҳо шурӯъ мешаванд ва муаллиму муаллимаҳо аз 1 август аллакай ба кор даъват карда шудагиянд. наврӯз нависад: салом сорбон, илтимос ҷавоб диҳед. дар Тоҷикистон кай амнистияи туремчико? илтимос ҷавоб гӯ. ҳамин соли гузашта моҳи октябрда амнистия шуда буд, ҳоло маълум нест дига. сароб тивей нависад: аввалан ташаккур, бисёр барномаи хуб буд. ман як савол дорам, ҳамин саволи мана видео кунед ҳатман. савол: ролтон крутони ба саломатии инсон чӣ хел зарар дорад ва таркиби онро маълумот медодед? мутаассифона бародар, ман донишгоҳи миллӣ таҳсил кардам, ҳуқуқшинос. агар мединистуд мехоҳандам ҳамин чиза мумкин ҷавоб медодам. бахшиш бародар, намедонам ака ба саломатӣ чӣ хел зарар дорад, чӣ хел зарар надорад, намедонам. аммо вай ҳама хубаш интернета бизан, подроб намеброя мехонӣ онҷада. оиша нависад: салом алейкум акаи сорбон, ҳамин саволи мада ҷавоб батен. як нафар хонаи ман медроя, мара дашно метиҳад, мезана, ман худам зашад мекунам, ҷавоби ӯ инсона метиҳам. бо инсон мерава рӯи ман шикоят мекуна, мара гунаҳгор мекуна. да ҳамин шумо аз назари ҳуқуқ чӣ ҷавоб метиҳед? ман киҷо муроҷиат кунам? нозири маҳалла тарафи ҳамин ҷинояткорай. бисёртари ана ҳамин кирдорҳое ки шумо гуфтед дар моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ дохил мешавад. яъне моддаи 237 ҷабрдида надорад. абаюдния ҳар ду тараф ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ана мисол, агар зарарҳои вазнин ё зарарҳои миёна ба саломатии инсон расонида бошад, агар ки ту вай зада бошӣ, вай зарар дидагӣ набошад ва агар ӯ тара зада бошад, ту зарар дидагӣ бошӣ ба саломатит, мутобиқи моддаи 112 тоғрӣ мегирад. моддаи 112 кодекси ҷиноятӣ дар бораи лату кӯб кардан аст ки анами ҳолате ки ту қайд кардӣ дар ҳамон модда тоғрӣ мегирад ва метавонӣ мутобиқи ана ҳамин модда арзи шикоят кунӣ ва агар ки ӯ тира зада бошад, зарар дида бошӣ ва тирам ӯра зарар расонда бошӣ, моддаи 237 дохил мешава, ҳар ду тараф ба ҷавобгарӣ кашида мешава. яъне ки танҳо вай ҷабрдида шуда наметавонад, бояд вайам мутобиқи қонун ҷазо бигирад. инак тамошобинони гиромӣ, видеомона ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дигар боша, саволотона метавонед дар инстаграм ё ки поёни ин ҳамин видео ба ман равона бисозед. видеоҳои нав ба нави мора интизор бошед. дар канали Юристи J обуна шудана фаромӯш намекунем. худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.